салом алейкум, хуш омадед ба канали ҳуқуқшинос Ширин Ибронова. ниҳоят саволҳои зиёд зангҳои телефонӣ ба ман мешаванд ки савол медиҳанд ки ҳамон фармони 274 ки то 15 декабри 2020 сол яъне муҳлат дорад, баъди 15 декабр мо чӣ кор кунем, куҷо равем, яъне ки чӣ ҳуҷҷатҳо тартиб диҳем, яъне ки аксарияти онҳо депорт шуданд, аксарияти онҳо хориҷ шуданд ва дар Русия зиндагонӣ доранд. саволҳо дода мешаванд, аксарияти онҳо патент надоранд ё ки муҳлати қайд регистратсия гузаштааст. барои ҳамин саволҳо ниҳоят зиёд шуданд. ман имрӯз ба саволҳои шумо пурра ҷавоб медиҳам. ҳамин видеоро аз аввал то охир тамошо кунед ва ба дигарон ҳатман падилитса кунед, лайк монед. вақте шумо лайк мемонед ба дигар ҳамватан меравад, аммо ҳамватан истифода мебарад, сарсону саргардон намешавад. инро фаромӯш насозед. барои ҳамин ҳатман лайк монед. ғайри ин нафароне ки саволҳои зиёд ба ман занг зада ба мессенҷер, имо, ватсап медиҳед, хуб мешуд дар Русия зиндагонӣ доред, ютуб доред, дар канали ман обуна аъзо шав, подписатся кун, анами видеои ман автоматически меравад. ҳамуна дида тамошо карда истифода мебарӣ. занг намезанӣ, вақти занг мезанӣ ман имконияти ҷавоб надорам, баъд хафа мешавед ки ҷавоб надодам. ман имконияти ба ҳамаи зангҳо ҷавоб додан надорам. подписатся кунед, марҳамат, автоматически видеои ман ба шумо меравад. ҳамонро мебинед, истифода мебаред. дар ҳамин расм дида истодаед, ан ҳамин Кирилл Олегович Адзинов ки аст? ин муовини сардори хадамоти муҳоҷиратӣ дар вазорати корҳои дохилаи Русия кор ва фаъолият дорад. ин кас 27 ноябри 2020 сол маҷлис ба тариқи онлайнӣ ба идораҳои дахлдор маҷлис барпо кард. дар маҷлис гуфт ки дар назар аст, яъне дар назар аст ки баъди 15 декабр фармони 274 ки президент Путин имзо монда бароварда буд, ҳамон бояд мумкин тамдид шавад, яъне ки мумкин ё 3 моҳ ё 6 моҳ. агар 3 моҳ шавад то 15 март мешавад, агар 6 моҳ шавад то 15 июн мешавад, то тобистон. айни ҳол ан ҳамин масъала муҳокима шуда истодааст. ман боварӣ дорам ки ҳамин масъала мумкин ки ҳамин фармон қонунӣ, яъне ки тамдид мешавад, яъне ки продлид мешавад, дароз мешавад. барои ҳамин чӣ кор бояд кард? нафарони депорт шудаед, хориҷ шудаед, қарорҳо дар даст доред, саволҳо додед, гӯш кунед. ба саволҳои шумо чунин ҷавоб медиҳам. шумо имконият доред вақте ки тамдид шуд ҳамин фармони 274 то моҳи март ё то моҳи июн, беҳуда наистода кор доред. ҳамаи шумо гиред ҳамон қарорҳоро, ягон адвокати хуб ёвед, ягон юристи хуб ёвед, дар ҳамон ҷои зист ҳамин кори худро баред. яъне ки аз бораи ҳамон қароре ки шуморо депорт кардан ё хориҷ кардан ба суди болоӣ пешниҳод кунед, ариза коре кунед ки ҳамон қарори ҳамон бароварда дар бораи депорт ё ки хориҷ шудан бекор шавад. вақте вай бекор шуд, ба шумо қарори навро додан. дар асоси қарори нав шумо аз нол сар мекунед ҳуҷҷатгузориро. метавонед ки мигратсиони картаи нав гиред, метавонед ки регистратсия кунед ва баъди регистратсия кардан фаромӯш насозед ки регистратсия қалбакӣ накунед. ин ҷиноят аст. ман дар каналам видео дорам, бинед, мефаҳмед. ман фақат дар асоси қонун ва статья кодексҳо баромад мекунам. барои ҳамин метавонед аз видеоҳои ман истифода баред. регистратсия қонунӣ кунед ва метавонед патент ҳуҷҷат супоред ё ки метавонед квота гиред барои РВП гирифтан ва ҳамин хел рафтан мегиред. фаромӯш насозед ки бепарво истоданам лозим нест. ҳозирам ҳатто шумо метавонед, нафарони депорт шудаед, ҳозирам метавонед ки юрист, адвокат ёвед, ҳамон қарорҳои депорт шудагиро ба воситаи суд ҳал кунед. ҳама роҳ кушода мешавад, фақат ин кӯшиш аз шумо вобастагӣ дорад. агар ҳамин муҳокимае ки ан ҳамин Кирилл Олегович Адзинов дорад бо ҳамин администратсияи президент, яъне ки бо дастгоҳи иҷроияи президенти Русия, боварӣ дорам ки ин бояд ҳамин фармони 274 дарост мешавад. чунки зиёд дар бораи ин масъала баҳс рафта истодааст, зиёд пешниҳодҳо шуда истодааст.
барои ҳамин ҳозирам шумо имконият доред аз пайи ҳуҷҷатҳои худ шавед, бепарво набошед. шумо метавонед, зиёди шумо мегӯед ки ба фемез рафтан имконият нест. Шумо метавонед ки дар Яндекс дароед ба воситаи анами Яндекс нависед контакти фемез, масалан город Самара, город фалон ҷо. Анаму контакта нависед, тамоми рақамҳои телефон мебарояд ё ки сайти интернетӣ мебарояд. Русия донед, марҳамат нависед, мактуб нависед ба воситаи интернет ё ки телефон кунед, пурсед. ҳама саволҳои худатон ба ҷавоб гирифта метавонед. ҳар рӯз як тағйиру илова мешавад. шумо метавонед ки ҳамон тағйиру иловаҳоро фаҳмед. ғайри ин фаромӯш насозед ки агар ки вақте тамдид кунанд, дароз кунанд, шумо агар ҳамон қарори депортро ё хориҷ шуданро агар ба воситаи суд бекор накунед, нисбати анамин нафарон шумо коре карда наметавонед. Ба шумо имконият нест ки шумо асари нав ҳуҷҷатгузорӣ кунед. шумо фақат ба воситаи суд метавонед. нафароне ки муҳлати патент ё ки мигратсиони карта ё регистратсия гузаштааст, инҳо метавонанд ки айни ҳол ҳозирам кӯшиш кунанд асари нав ҳуҷҷат кунанд. ё ки мана агар фармони 274 ки дароз шуд, тамдид шуд, метавонанд муддати 3 моҳ шавад ё муддати 6 моҳ шавад, дар ҳамин муддатҳо метавонанд асари нав ҳуҷҷат кунанд. сабаби асосӣ анами пандемия коронавирус аст. бо анами сабабҳо анамин муҳлатҳо дароз шуда истодаанд. саломат бошед. ба канали Ширин Иброн ва обуна шавед. аз зиёд чизҳо огаҳ мешавед ва ба дигарон фиристонед, лайк монед, то ки дигар ҳамватанони мо ин баромадҳои моро тамошо кунанд. чӣ саволе доред, дар комментарияҳо марҳамат нависед.